Ассалом духтаро, созаи назаин саломати хуба. Ина нигоҳ кунед духтаро, чӣ хел бор бо омадай борои новинка дар Заракит. Баъд медонен аксия боз ҳам эълон кардагиян. Хостам шумода навор гирифта боз ҳам пешниҳод кунам. Марамат рӯ ба рӯи кафеи Сумандае. ҳозир ворид мегардем, аз наздик бо ма шумода нишон медиҳем чӣ доранд, чиро аксия кардагиян. ира бинен охиам қолибусакҳои хушрӯ бисёр ами кафеи Суманда пеш дами Заракитда. Мана марҳамат касседа дар кора биен платьишка бачагиам ҳастай, мисол двойкаҳо, ина платьишкаҳои хушрӯи духтаронаям ҳастай. Хулас ҳамаи чӣ меёбен аз анамин Заракит. ира бинен боракҳои фасон овардиян. духтаро успед кунен тамом нашава. касе имконияти омадан надора, нависен, доставкатон мекунанд. ира бинен боракҳои хушрӯи тобистона. Грандиозная акция рафтистай тамошобино аз акция қафо намонен. нигоҳ кунен Заракитда анамихе пояфзолои фасон 50 сомон шудагиай. духтаро чанд расветкаш ҳастай барои бачаакотон метонен биёен харидорӣ кунен. нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯй сери темно синий коричневый хулас ҳамаи цветош ҳастай. 50 сомонӣ кадомеша мегирен беҳад сифати хушрӯ дора. духтарако марамат омада наметонен нависен, доставкатон мекунанд. доставкаам доранд. баъд иҷада борои нав омадагиай пояфзолора бинен чӣ хел хушрӯ ҳамаш вай коллекцияи тобистона. басаношкора бинен чӣ хел фасонаканай. мана марҳамат духтаронашам ҳастай, писаронашам ҳастай. Заракитса касе намедонад духтаро рӯ ба рӯи кафеи Сумандаян. якум ошёна ман рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар бо метавонед ки хичонда муроҷиат кунед. духтаро бори чандум шид ман иҷара навор мегирам. хитон медонед ки чӣ қадр борои хушрӯ доранд. баъд инчунин ҳами кросовкиҳо ҳастай ку духтаро 100 чандсма кросовкиҳо ҳамаш 70 сомонӣ шиданд. мана марамат сифатошон да гап нест. борои Заракит ҳамаш бори оригиналай. ина бо биёен аз наздик хитон бинен да маъқултон мешавад духтарако. мана ҳамагӣ 70 сомон кросовкиҳо. инчунин иҷада зибо ҳастай пояфзол нишонтон метиҳем. баъд бо борои новинкашона духтаро мана ина иҷадам ҳар хела пояфзолои хушрӯ доранд. басаношкаҳо ҳастай. хулас ҳамаи ҳамида ҳозир аксияи грандиозни рафтестай. инами шлёпкаҳо духтаракои азиз ина 180 сомон буд. ҳозир аксия рафтестай Заракитда ҳамин чиз 80 сомон шудагиай. ина марамат чанд цветш ҳастай 80 сомонӣ. ина касседа дар корай биёен. ана баъд дамашникошон бошад. ина 55 сомонӣ буд 45 сомонӣ шуда. мана бинен чанд намуд доранд. хулоса пояфзол дар кор боша аксия рафтестай дар Заракит. ҳама намуча бо нархи арзон метавонен омада харидорӣ кунен. баъд медонен духтарако иҷада пояфзолои кӯдаконадаям ҳам борои новинка овардагиян ҳам баъд детскиҳо шуда кросовкиҳои поёнда аксия рафтестай. диден духтаро биёен бо аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Заракитса агар надонен дар куҷояй духтаро ма бори чандум шид шумода тавсия метиҳам. пас биёен рӯ ба рӯи кафеи Сумандаян. якум ошёна Заракит. иҷара бинен ҳама чӣ овардиян боракҳои хушрӯи фасон. аксияи грандиозни рафтестай духтарако инаи комплектҳо да Заракит омадагем. комплектҳои фасона 100 сомон кардагиян. нигоҳ кунен якта сумка дора барои модаро, яктаи дига боша переноска дора барои кӯдак. мана нигоҳ кунен инами ҳозир ман рӯи сураташ нишонтон метиҳам бинен да фаҳмо мешава. инами ҳар даш дидена аксия шидай ҳамагӣ 100 сомон. ина барои тӯҳфа мебарен, барои мисол хитон мегирен духтарако ҳамагӣ 100 сомон. борои Заракит хитон медонен ки оригиналай борои фасонай. ина арзон шидай. ина мучам будай диден кадомеша ки мегирен иҷада чанд намуд доранд. ҳамаша духтарако 100 сомон кардагиян. мана марамат доставка доранд. касе ки омада наметона бинависен хичон шумода дар равакак доставка мекунанд. 100 сомон двойкача. Заракитса озя бор дига сурохашона бугум духтаро касе намедона назди кафеи Сумандаян. рӯ ба рӯи кафеи Суман якум ошёна Заракит сари раҳ даеба осонӣ пайдошон мекунен.
итрои кора диден духтарако чихе хушру аз и чанд ранг омадагиян ҳамаш ами наборда сета дора бинен чихе сумочкои удобни фасон ира медонен барои нигоҳ доштани либоси кӯдак мисол нижни бельё носки беҳад хушру истифода мебаранд харидорӣ мекунанд ина марамат заракитсда омадай 180 сомон буд аксия рафтеста 120 сомона 120 сомонӣ кардагиян ина рангоша бинен духтаро чанд ранг дора марамат кадомеша мегирен агар омада натонен ин цвечам астайден омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд инаи сумкам хушрӯа и чанд сумай 80 сомон марҳамат ҳамаи ҳамин буракои навинка дар заракит пешниҳод шудагиай чӣ хеле гуфтум омада натонен нависен доставкатон мекунанд касе омаданӣ боша биёен заракит дар рӯ ба рӯи кафеи суман айдиден духтаро якум ошёнада буракошона бинен охи ҳамқа бор бисёр доранд духтаро ҳамқа борошон хушрӯвай тез аксия мегзаронанд либосакошонда ина марамад омада бо аз наздик хитон тамошо карда харидорӣ кунен ина духтарако аксияи грандиозный дар заракит пешниҳод мешава марҳамат биёен нигоҳ кунен ин платьёе ки дидестен 250 сомона платьишко будан ҳозир кадомеша ки мегирен ком хушрӯчан кадомеша мегирен ҳамаги 150 сомон шудагай марамат метавонен биёен аз наздик бинен интихоб кунен баъд харидорӣ кунен духтарако ира бинен чӣ фасончаян интихоб хеле зиёдай хулас мана кадомеша мегирен платьё иҷадам бинен чанд намудуш астай ҳамаш духтаро 150 сомон шудагай инаи сиёакша бинен чӣ фасонае бовар кунен платьёшон да гап нест беҳад хушрӯчай фарзандои шумода маҳқул мешава мана нархо боша 150 сомон кадомеша мегирен бачушкара иҷа бисёрай биёен бо пӯшонен бинен кафе назди кафеи суман даян заракит нигоҳ кунед рӯ барои кафеи суман якум ошёна мана беҳтарин либосакои неи спортивкоям духтаро 200 сомона будан 130 сомон шудагиян 200 сомона спортивкои фасони туркӣ ҳозир 130 сомонӣ шудагиян баъд инҷада бо костюм бруко ҳастай духтаро чанд сум будан костюм бруко ина духтарако марҳамат барои тӯй мегирен барои мактаб мегирен дидона монда 450 сомона 350 сомон шид 300 сомона 300 сомон ки ино оригиналан охи духтаро биёен аз пеш як борак борошона биненда маҳқултон мешава ин набори хушрӯа бинен духтарако ҳамқа бозии зурай барои кӯдакотон ина марҳамат калони фасон медонен чанд сум аксия шидагиай 105-110 сомон буд 80 сомон шидагиай ана бадана ин намудора биненда ино 100 чанд буда инаям хушрӯаи ферма бозира бисёриё нағз мебинанд кӯдакако мана марамат 140 сомон буд 100 сомон шида 100 сомон шидагиай ина наборои хушрӯ бисёр доранд ина хел развивающие игрушкаҳо доранд 25 сомонӣ хулоса чанд намуди игрушкаҳои фасон доранд 100 сомона ну оригинало марамад ина касседа дар кора духтарако интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен назди кафеи суман мағозаи заракит духтаро либосгир бошем барои кӯдакотона ҳатман заракит биёен нигоҳ кунен ҳамқа борои хушрӯ бисёр омадай медонен ку заракитта ҳам борои необычни фасон доранд ҳам тез аксия мегзаронанд ина мисол нами ҳози 270 сомонай аксияда чанд сум мешава 235 сомон дидена духтаро сумочкаш катя чихе фасон аз ино чанд намуд доранд киртошон нархошон ҳар хелай ина двойкои фасон доранд ҳамаш боршон оригиналай духтаракои хушрӯ инаи 200 сомона аксияда чанд сум мешава 160 мешава инаи 200 сомона 160 сомон двойкара хушрӯгиша бинен охи фасонай необычный борошон ҳамаш оригиналай заракитса хитон медонен аллакай бори чандум боршин ман шуморо тавсия додестам инаи 90 сомона аксияда чанд сумай ина 70 меша ина 70 сомон марамат борошон бори туркия бори гуанҷу марамат ина бисёрай чизе ки мегирен манаи 70 сомонара дидена чӣ хела светка бисёр дора ҳозир сезони ҳамино шидагай марамат дар кортон боша дархост кунен дар вакак доставкатон мекунанд ё ки биёен назди кафеи суман заракит якум ошёна даянд ба осонӣ пайдошон мекунен баданаи киртачавора бинен 90 сомона иам аксияда 70 сомон да метиянам хушрӯй чанд расветка дора дидена чихе фасонака инаи моделора бинен ва якора бинен
марамат борошон бовар кунед. И 6 фасонай заракица. И 6 фасонай. Баъд инчунин духтаро ина хеле футболкаи бренд омадагай Zara. Бренд оригинал якум сорташ 100 сомонай ина. Дидена? 100 сомонай. Бо акция кати ягон сум арзон мешада. Футболкаи тоқай брендай духтаро ина марамат. Ина касседа дар кораи 100 сомонӣ будай бо арзон мешава. Инчунин мана ин двойкачара хостум нишонтон битимам ка хушрӯа. Ира чанд кардин? 230 сомона 190 сомон. Ина 230 сомона 190 сомон да метиан двойка да гап нест духтаро необычный фасон ҳам материала кишхушрӯай ҳам фасонуш беҳтаринай. Марамат духтаро дар кортон бошад. Биёин ҳози як қисм бо ма барои бачаакоям навор мегирам. Духтардоро ина марамат дидена чӣ бурои хушрӯ ҳастай заракитста. Инчунин ҳози бачагишам нишон метиҳам. Борои заракица хитон медонена оригиналай ҳамаш оригиналай духтаро марамат нигоҳ кунед чӣ шортику майкаи фасон омадиян 60 сомон. Ина касседа дар корай иҷада глакош ҳар хелаш ҳастай 60 сомонӣ кадомеша мегирен 60 сомон. Баъд иҷада бо нигоҳ кунед ина ин модело ҳастай. Ё чанд соман? Неям хушрӯй ҳастан ки Adidas-ан оригинал 210 ина 210 сомония ина намудош 180 сомон да метиантона. Баъд нигоҳ кунед чӣ рубашко омадагай духтарако ина 160 сомона рубашкаи лён оригинал. Нархиш чанд меша акцакати? 130 метиан. Бовар кунед борку аҷоиботай. Мана расветкош катиай фасонуш ҳар хелаяй ина то подростковира размер ҳастай. Необычный боракои хушрӯи эксклюзив барои кӯдакотон гирифтанӣ бошен. Як борак ами заракит биёен бороша биненда маъқултон мешава. Борошон ҳамаш брендай. Двойкаям доран, тоқашам ҳастай. Баъд ин хеле шортикои тобистона овардагиам барои бачаҳо пахтагӣ ӯ инам хеле ина марамат назди кафеи Сумандаяй мағозаи Заракит. Якум ошёнадай ба осонӣ пайдошон мекунен. Ира бинен охо чӣ хушрӯанд. Шортикотон чандиан? Фасоне ҳаст ки борошон духтаро. Мана қисми поёншонам бинен. Инаҳа ин материалш ку вапше дигар хелай духтаро. Мана 90 сомон будай. Ина иҷада бо дигар намудошам ҳастай. Мана бинен аҷоибот. Як бора хитон биёем бо наздик тамошо кунен. Боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Борошон фасони бадай. Ина боз ҳам бори новинка омадагиай. Тамошо бина успет кунен тамом нашава. Нигоҳ кунен двойкачои Zara, бренди Zara оригинал. Медонед чанд сомай? 200 сомонай бо акция дора арзон мешава. Мана марамат касседа дар корай иҷада чанд намудуш ҳастай. Диден аднатонашам ҳастай. Нехе сурадоракошам ҳастай. Шортикошон катяна? Ина бренди Zara оригиналаш дар магазини Zara Kids биёен. Назди кафеи Суман якум ошёна Zara Kids. Баданай бурукошонам қа маъқул шуд духтаро. Ина барои бачаакотон бигирен. Сабуке ҳастай ки қа хушрӯай ки ира бинен ҳама цветош ҳастай. Акция кати 130 сомония. Ина 130 сомонай бо ягон сум арзон мешава акцияда. Мана марамат бори нав сабуки фасони хушрӯ. Размеро ҳамаш ҳаст то подростковира даже размер доран бовар мекунен. Қа хушрӯ борошон. Ина хеле шлёпкачо омадагиай. Хулас ҳамаи ҳамин бори новинка дар Заракит. Биёен бо аз наздик як борак тамошо кунен. Вай ира бинен охе чӣ хушрӯчаяй. Ина марҳамат ё 60 сомон будай. Мана бо ҳамин чизе ки мегирен ку Заракитста бо арзон мешава. Магазино арзон намекунан, лекин Заракитста ҳар он чизе мегирен бо ай нархҳои будагиш бо арзон мекунан. Марамат биён ин рубашкачора бинен охи вай роҳатае барои кӯдакотон духтаро диден. Мана ин комплекта бинен 350 сомонай ҳамаи чӣ дора диден чутворкая попушёшкати ҳастай бовар мекунен. Мана марамат анамқе боракои новинка бисёрай успет кунен ки тамом нашава. Сумочка мепурсан. Ира бинен брендови сумочкаҳои фасон ҳозирам ҳастай. Мана биёен боз ҳам аз Заракит бо нархҳои дастрас харидорӣ кунен. Борои оригинала ина нигоҳ кунен. Борои фасон киртаакҳои хушрӯ бор ҳам қа бисёрай дар як навор нишон дода намешава духтаро. Шумо хубтарин ки биёен. Ира бинен охи чӣ хеле необычняй ё двойкаан бо диден. Ина бурукош катян аҷоибот. Нархш набудай даиҷа. Инчта ҳаста. Ина 260 сомонай бо арзон мешава. Хулоса бачагишам, духтаришам. Инам боракои хушрӯи необычный Заракитста ҳаст.